Ассалому алайкум бародарои азиз, ҳозир хубен, саломаттон хубе? Бародарои ҷон, имрӯз 28 май соат 10:53 ба вақти Москва ва 12:53 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, ҳама каса подписатсия мекунем ва лайка меҷақем, илтимос. Ва имрӯз курс дар Conver Plus бошад. Бародарои ҷон, 1000 рубл 188 сомон, доллар бошад 15,9, евро бошад 14,7. бародарои ҷони ма ки бошен, курси банкҳои Тоҷикистон боша 1000 рубл бонки миллии Тоҷикистон 167, бонки Хатаи 172, Алиф бонк 1000 рубл 172, Спитамин бонк 1000 рубл 167, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 172, Ҳумо 1000 рубл 172, Равҳид бонк 1372, Кросскоммерцбанк 1000 рубл 172, Коммерцбанки Тоҷикистон 1000 рубл 149 ва Душанбе Сити 1000 рубл 172. бародарои ҷон, подписатсияро фаромӯш накунед. Худованд ҳайдар ки шумо нигаҳбон бошад, боқӣ сарбаланду обод бошед. ҳаррӯза видеоҳоро дар ҳамин канал метавонем обуна шавем, яъне ки подписатсия кунем ва колокольчик каналро гирён карда ҳаррӯза видеоҳоро интизор шавем.